салому алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 19 июни соли 2021 ба шумо давоми нашунамои тарбузҳои дар каду пайвандкардаро нишон медиҳам. дина ман тарбузҳоро бо воситаи оби қатрагӣ озуқа додам, яъне 3 литр додам камтар. имрӯз нашунамааш бисёр хуб аст. ман ба шумо нишон медиҳам. аллакай тарбузча пайдо шудааст. ман ҳам худам ҳайрон шудам. хай мешад давхи тарбуз пайдо мешад, мепазад оли. мана ин тарбузчаашро ёфта нишон диҳам да шумо. ана тарбузчааш. вай ҳозир ин калонашам ҳаст. ана тарбузчааш. худо хоҳад акун якта тарбузи калонам дидам. ана инашо бинед чанд шудааст. ана ин тарбузро бинед калон шудааст. ва боз меравем ҳозир. ана бо тарбузча. ана бо тарбузча. ин тарбуз бисёр шудааст. худо хоҳад бо тарбуз мебинем. ҳоли бо як 5-6 та тарбуз ҳисоб кардам ҳаминҷа аллакай бастагӣ. худо хоҳад як ҳафта пас ин тарбузо ба гумонам ним килоӣ мешуда гизда. худо хоҳад паго об метиҳад. ана онҷо вабаста аст. ана онҷо вабаста. ана инҷо вабаста. ана ҳозир тарбузча баста аст. дидам. тарбузча баста аст. хай моро метабрикем. тарбуз шудааст. ин тарбузҳои айдона шинондагӣ фарқияташро дидед. пайванд кардагӣ чӣ хел асту ки аз донааш. хай донаашро мо тест дертар шинондем. пайванд ваш барвақттар буд. бед ман равам то охира ҳамино нишон дода равам. инҷа ҳандалакам ҳаст, харбузаам ҳаст. ино тарбуз астанд. ман аллақаваташ харбуза ва ҳандалак. мана ин каду бошад мебандад. ҳозир ман бо бисёр чӣ нишон ҳозир ангурҳоам нишон медиҳам. як бора ба шумо зиқ нашавед, трубка намонед, телефонро накушед, дабадатон намезанад. мана ин каду худо хоҳад ман ин кадоаш калонтар шудааст. гузаштанда аввали ҷӯяда ман дидам каду баста буд. мана ин кадуам акун разгон гирифтиян. ана ин кадуам разгон гирифтаган. ино пайванд нестанд. кадуи худаш каду дар каду пайванд намекунем. акун ангурро нишон медиҳам. мана ин ангурҳо инон чӣ сортанд, чӣ навъан намедонам. якум сол бастагӣ аст. ино украина аст. ана ин кишмиши номӣ. ин кишмиши столетия номаш. ин кишмиши калони сафед мешавад. сорти амрикоӣ ҳаст. ин солҳои 80 баровардагӣ буданд. хай бинед чӣ хушрӯ аст. ино худо хоҳад ин фақат аз ин кишмиш бисёр мавизи хуб мешудааст. ман хондам интернетда. ин кишмишҳои мавизӣ будааст. бинед ани пайванди ман бастааст. пайванди сиёҳ дар сабз. ана бастагӣ калон шудааст. меравем. ман инам пайванд. ана ин пайвандҳо бинед чӣ хел калон шуда рафтодем. беостановка 12 содан ки ҳозир ана бо ангур. ин ангурашам намедонам чӣ сортай. хай мебинем як ҷоя қати шумо мебинем да соли гузаштагӣ пайвандин. мана соли гузаштагӣ пайванда амалаша бинед амалаша соли гузашта ки пайванд соли гузашта кардам. имсол 20 кило бастааст. ман ҳамина мехостам ба шумо нишон диҳам ки бисёр савол метиҳанд ки агар ки пайванд кунем чанд қа метиҳад. имсол пайванд кунед, соли дига агар нағз нигоҳ кунед нашунамо гитад 20 кило озода наметиҳад ба шумо. мана ана ҳамин пайвандо соли дига манда ҳамин ток мумкин 20 кило тиҳад. ҳар якташ 4 килоӣ тиҳад. агар ман инҷа ман бисёр пайванд кардам. хай худо хоҳад мебинем. ва паноҳи худо бошад. аз дур нишон диҳам ангурҳо чӣ хел хушрӯ кашол шудагӣ. вай бинед ҳозир бо як бор дига навор мегирам.
یک نوار دیگه از دور میگیرم، درون انگروی خوشوی میرم نشون میدم به شما.